Салому алайкум бародарон. Ман Одинаев Бадриддин аз ноҳияи Ҷайҳун, собиқ хумсангир дар шаҳри Москва ҳозира шуда фаъолият дорем. Кор кардесем, умрбасар будесем, дар як стройка кор кардесем. Ман ба ҳамаи шумо муроҷиат карданиам ки ҳамин писарбачаи ман Одинаев Билолиддин Бадриддинович соли таваллудаш 2004 тахминан 15 рӯз шид нопадид шудагиай. Тамоми ҷоро суроғ кардесем, тамоми амниятодам партофтем. Дар Москва бо ҳамроҳи мо кор мекард. Ногаҳон як рӯз нопадид шид. ҳамон рӯзе ки маоша мегирифт, ойликша гирифт, ҳамон рӯз нопадид шидак. телефоноша занг мезанем, телефонош нигзон нашидагиай. ай ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш дорам, муроҷиат дорем ки аз барои Аллоҳ кадумед ки ҳамин писари моро дидед, ба ҳамин акаи Исмоил муроҷиат кинед. Боз мо рақамҳои телефони акаи Исмоил дар таи экран мепартояд. расмои писарам мепартояд дар болои экран. шумо назар кинед, кадумед ки дидед ҳамин писари маро, ба мо муроҷиат кинед. иншоаллоҳ бо ҳамҷо ҳастем, хизматона мекунем дар ҳақту дуогӯӣ.